Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom.tj. Номи ман Шаҳром. Имрӯз мо қарор дорем дар ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳраки Мирзо Турсунзода, деҳаи Истиқлоли 5 ва пешкаши шумо як ҳавлии фурӯширо мекунем. 5 сотиқ замин мебошад ва 4 дар хона дорад. Марҳамат навора сар мекунем дӯстони гиромӣ. Инҷо ошхона, газхона, ҳамом ва ҳоҷатхона камтар болотар мебошад. Марҳамат, хонаро шурӯъ мекунем. дар ин ҷо 3 дар хона бо коридораш мебошад, боз яктаи дига хона алоҳида. Обши 4 дар хона мешавад. Якум хона меҳмонхона, яъне чӣ хеле ки мебинед ҳуҷра ремонти хуб дорад. ин ҷо дуюм ҳуҷра мебошад. ва сеюм ҳуҷра. се дар хонаро буд кардем, мегузарем ба чорум хона. Боз хотиррасон мекунем ки хона соҳиби подвал мебошад. Марҳамат дӯстони гиромӣ, чорум ҳуҷра, охирон ҳуҷраи истиқоматӣ. хотиррасон мекунем ки свет ва об ягон проблема нест, ҳама вақта мебошанд. Ин ҷо бошад дӯстони гиромӣ ошхона. дуюм дар газхона мебошад ва сеюм дар бошад ҳамоми калон мебошад. бари ҳамомда ҳоҷатхона ҷойгир аст, ҳама хонаҳош алоҳида мебошанд. ҳавли 5 сотиқ замин мебошад, барои ҳамин замини холиам дорад, метавонед ё ки агарод ё ки боз ягон хонаи дигар созед. ҳозир бошад мегузарем ба подвал. маълумоти хонаро боз як бори дигар такрор мекунем. 5 сотиқ замин, 4 дар хона бо коридораш ва подвал ҳам дорад. ошхона, газхона, баня, ҳоҷатхона ҳамаш алоҳида дар берун мебошанд. ҷойгир аст дар ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳраки Мирзо Турсунзода, деҳаи Истиқлоли 5. Мактаб ва медколлеҷ дар наздикии хона мебошанд. документош 100%, нархаш бошад $38,000. сомонӣ ва рубл дар рӯи экранай. арзон ҳам мешавад. аз номи канали Dom.tj гап занед ва алишам мешавад бо квартира дар шаҳри Душанбе. агар 2 ё ки 3 хонага бошад, болои сум дода шавад. агар 4 хонага бошад, бартерхатӣ, яъне бе сум алиш мешавад. марҳамат, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. занг занед, маслиҳат кунед. рақамҳои Россия бошад, WhatsApp, имо доранд. мо боша хайру хуш мекунем дӯстони гиромӣ. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. то боздид, барори кору шумода. худо нигаҳбонтон бошад.